ҷинояти навбатие ки ҳоло манзури шумо мегардад содир шудани он на танҳо кормандони милитсияро ба ташвиш гузоштааст, балки кулли ҷомеа шаҳрвандиро низ бояд бетараф нагузорад. ҷинояти мазкур дуздии ашё ё ғорати мол нест, балки фурӯши кӯдаки хурдсол аст, ки аз ҷониби модар ва ҳамаслакони ӯ содир шудааст. гузориши ҳамкоронамон дар ин хусус. фарзанд ворис давомдиҳандаи насли инсонӣ такягоҳи боэътимоди падару модар дар даврони пирӣ ва беҳтарин неъмати офаридгор аст ки ҳеҷ як инсон худро бе фарзанди солиму солеҳ тасаввур кардан наметавонад ва мутаассифона ҳастанд нафароне ки бо ҳукми тақдир аз ин меваи умри инсонӣ бенасиб мондаву умре дар ҳасрати доштани тифле мебошанд, вале дар баробари ин боз нафароне низ ҳастанд ки ба қадри ин неъмат нарасида ба кирдорҳои номатлуб даст мезананд. ҳангоми коркардҳои оперативӣ аз ҷониби кормандони раёсати кофткои ҷиноятии вазорати корҳои дохилӣ, шаҳрвандон Абдуллоева Сафина соли таваллудаш 1998 сокини ноҳияи Ҳамадонӣ, ҳамзисташ Даминов Тоҷиддин соли таваллудаш 1990 истиқоматкунандаи ноҳияи Рудакӣ ва писарамаки Даминов Тоҷиддин Сафаров Абдулҳамид соли таваллудаш 1979 сокини ноҳияи мазкур барои содир намудани ҷинояти хариду фурӯши ноболиғ дастгир карда шуданд. Абдуллоева Сафина барои ба даст овардани маблағ бо ҳамзисташ қасди фурӯши фарзанди сесолаи худро намуда бо кӯмаки Сафаров Абдулҳамид ниҳоят харидори шартиро ки бо кормандони милитсия дар робита буд пайдо намуданд. дар натиҷа гумонбарон бо харидори шартӣ духтарчаи хурдсолро бар ивази $2500 амрикоӣ нархгузорӣ мекунанд ки ҳангоми додугирифт ин гумонбарон боздошт гардиданд. шавҳарам омад гуфт ки $1200 нарх кадаям гудака бачаям ҳаким худа мефтагаи қатизанаш фаҳмидем ки $2500 будаем мора фаҳм кадаям. як 5-6 моҳ тақрибан пеш ҳамин Тоҷиддин гуфт ки амак бачаем гуфт ки духтарчаям мефурӯшем ягон кас бигира. баъди оилаи ман 12 кор мекард. як рӯз больница Қараболо давду ман ки зангам зад амин ки Ҷамила гуфт ки аммо Тоҷиддин мефурӯша кӯдакша ки аз занак чанд сол шид кӯдак над меофта аммо кӯдак занаки хубай кӯдакша мегирифта. 3000 гуфт маслиҳат кардем 500 диним ташаввуз мекард $500 доним ташаккур фоз мекард $500 моҳимай ба Тоҷиддин $1500 баровар дод ҳисоб кард Тоҷиддин $100 ба ман дод $100 ба Ҷамила дод ки як 10 метр рай карда будем ки қапидам. айни ҳол ҳар се гумонбаршудагон дар ҳабси пешакӣ қарор дошта нисбаташон бо моддаи 167 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз гарда тафтишоти пешакӣ идома дорад.